Realme 11 Pro Plus, Realme 11 Pro Plus. Телефон састаниш пачка, батареяш ҳам аз зуд мебара. Батареяш қариб 6000 мачай. Нархш бародаро 2100 сомон, 2100 сом, 256 оперативка 8. Коробка заранин ҳам ачи доро бардорӣ накардем тон бихарин. Доставка беплой бародаро 25 шаҳр на вилоят катон. Доставка беплой лавош қачидагена. 2100 сомон доставка 25 шаҳр на вилоят катон беплой. Раставочка калагия бародаро 800 сомон раставочка калагия. Телефон ягон камуди надоро бардорӣ на марҳамат. Кадом тон бихарин доставка беплой 25 шаҳр на вилоят катон. Магазини мо шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Шумо телефони алиши ҳам дошта бошед, бинед алишида бардора пеш гам мезанам. Телефони кана дорин дадастон, истифодаи бар ин мақсад маҳқултон нестай. Мефорад маҳқули дил бигирин, биёд болоиштон те телефони пачка бигир браворатайн на марҳамат. Бардора лайкора бинед, подписаться кен дар панел худа бошед.